Assalomu alaykum binoandagon muhtaram. Мы имеем операцией дар андрология, ки аз операцией уникальной ҳастаи новобаста мы кардем ин операция имплантация полового члена. Однокомпонентным имплантом, ки узви мардонаги сахт намехезад, дору ҳам таъсир намекунад, ҳеҷ таъсир намекунад. Ҳама чиз табобат кардагин ин ҳамин имплантта мемонад. Ин сабабиш бисёр холатда касали қандӣ, дигар холатда сосудистигӣ нест, ки ҳамин ракҳои узви мардонаги ва ракҳои хунаш кам мебиёд. И ягон ҷода шикоф ҳаста, аммо шикоф хун дигар ҷой меравад, ҳамин имплантта мемонад. Бемориҳое ки ҳастанд дар ҳаётш ҳамин чанд сол, 5 сол, 6 сол ҳамин хеле ҳамхобагӣ карда наметавонанд, беши доктор мераванд, простатит табобат мекунанд, значит мегӯяд ки айта хунуки задагӣ, лекин хунуки задагиш ягон проблема надорад, ҳамин имплант ёрдам метиҳад. Мо ҳозир ҳамин имплантта ин беморда монда, ин бемор мисол 1,5 сол ҳамхоба 1,5 сол шудааст оиладор шудагӣ, лекин ҳамхобагӣ карда, як бор ҳамхобагӣ кардааст. Баъди ҳамин ҳамхобагӣ беши доктор муроҷиат кардагӣ, доктор фармакодоплерография гузаронам гуфта ва папаверин кардаги мардонагӣ ба узви мардонагӣ ва узви мардонагӣ приопизм гуфта, патологическая эрекция аст, постоянно мардонагӣ мехезад, хоб намекунад, баъд ва дурун хуна гирифтан бировардан дар кора, хуна бировардагӣ, баъд уже полностью эрекция импотент шудагӣ. Барои ҳамин хеле имплант монем, худохоҳад баъди ин имплант метавонад спокойно ҳамхобагӣ кунад. Имплант ду тарафа мемонад, ҳамин серединаш ва миёнашда ҳамин ҷода уретра ҳаст, мисол мана ин уретра. Ай уретра сперма пешоб биромада ҳамаш чӣ хел бошад ҳам хеле биромада ҳам мегирад. Мана ин уретра, лекин имплантта мо кавернозна тела ба мемонем, ино қатъи чӣ намешавад, соединяться намешавад. Барои ҳамин хисёт кардан, пешоб биромадан, сперма нутфа биромадан ҳам хеле биромада ҳам мегирад. Барои ҳамин бинандагони муҳтарам, мо бояд ира бифаҳмем ки ин ҳам хеле операция уникальна аст ва ин операцияро мо ин беморда кардем. Ин операцияро мо дар шаҳри Ташкент ва дар шаҳри Москва мекунем. Американская ассоциация урологов ҳамин мода дар андрологияи модаи андрология, яъне қонуни андрологияро ҳамоё мебароянд ва ҳамоё мегӯянд ки хирурги ки ҳамин операцияро зур мекунанд, нағз мекунанд, хирурги дар 1 сол 34 та ҳамин хеле бояд операция кунанд. Алҳамдулилла дар таҷрибаи мо ин хеле операцияро мо дар 1 сол ай 34 зиёд мекунем, таҷриба дорем ва ҳамин хеле таҷрибадор ҳамин операция 1 моҳда 1 солда 1 бор не, ёки набошад 2 моҳда 1 бор не, ҳамин бисёр кардагӣ доктор ба шумо бовар кунед, барое ки ин операция хеле қиин, душвор аст, хеле ин операцияро кардан қиин аст. Ина нюансҳош, яъне плюс минусҳош бисёранд, ки вақти операцияда ягон проблема нашавад. Барои мо хондагим дар дасти профессор, устози мо профессорҳо ва ҳамин операцияро алҳамдулилла мекунем. Дигар операцияро мо мекунем, узви мардони калон кардан, денервация, нервҳоро гирифтан, ёки тест тамом кардан дар денервация, ёки безурётӣ дар аъзосумма, чизе ки дар андрология ҳастай, вазъи эпидемиология мо замин роҳи спермаро кушодан, ҳамаша мо дар таҷрибаи мо алҳамдулилла мекунем, яъне ҷарроҳ ҳастем, метавонед ба мо муроҷиат кунед. Ба мо обязательно обуна шавед, подписаться кунед ва дигарҳо қатъи поделиться кунед. Ҳам хеле муаммо доштаи бошад, чанд сол бошад, ҳамин қатъи мешавад. Бо аста 3 компонентни кнопка қатъи ва кнопка қатъи $12,000 меистад. Ина дар Ташкент мо $2,500 ба мо дистем. Дигарҳо ҳамина $5,000 ба мемонад ҳамин ҷода, барое ки дигар мо бори специалистҳоро мебинад дар посредникан, дар докторо ва импланти хеле мо ай Москва имплант специально мебарем, арзон имплант, барои мо арзон меғалтад. Ино заказ мекунанд, доставка Ӯзбекистонда представитель компания надоранд, ки иҷода арзон гиранд. Мо представитель компания дар чиз дорем, дар Москва мо арзон мегирем, барои мо операция мо арзон меғалтад, ки барои ҳамин мо дар шаҳри Ташкент барои шумо приёма кушодем. Бо мумкин дар шаҳри Хуҷандам кушоем, ки ҳам хеле операцияро кунем, ки халқи худумон ба ёрдам тиҳем. Ҳам хеле муаммое ки боша, барое ки дар Тоҷикистон, дар Ӯзбекистон, ҳамин дар Осиёи миёна хеле операцияро кам мекунанд, вообще нестанд даже, ва ҳаракат мекунем ҳамаро ривоҷ ёбанд ва моям ҳамин хиссаи худумонро ҳамин хуш кунем. Бинандагони муҳтарам, саломат бошед, бо обуна шавед ва подписаться кунед.